ассалому алайкум биандагони гиромӣ. Барномаи гирди як даста аст ва имрӯз мо дар гирди дастаи мунтахаби миллии Тоҷикистон ба шумо ҳарф мезанем. Ҳоло гурӯҳи эҷодии мо дар варзишгоҳи нефтяники ноҳияи Рӯдакӣ ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон машқҳои худро оғоз карданд ва ин бесабаб нест. соли 2020 дастаи мунтахаби Тоҷикистон ягон бозии байналмилалӣ барпо накардааст ва ин аввалин бозии байналмилалие хоҳад буд ки рӯзи 3 сентябр бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар шаҳри Тошканд баргузор мекунад. сармураббии дастаи мунтахаби мамлакат Усмон Тошев ин бозингаронро ба ҳайати даста интихоб кард. дарвозабонҳо Рустам Ятимов аз Истиқлол, Шоҳрух Қирғизбоев аз Локомотив Помир, Қурбоналӣ Бобоев аз Кӯктош, муҳофизатгарон Аҳкам Назаров, Ваҳдат Ҳанонов, Табрези Давлатмир, Зоир Ҷӯрабоев аз Истиқлол, Манучер Сафаров, Локомотив Помир, Хуршед Бекназаров ва Алишер Баротов аз Хуҷанд. Ним ҳимоятгарон Алишер Ҷалилов, Амирбек Ҷӯрабоев, Эҳсони Панҷшанбе, Муҳаммадҷон Раҳимов ҳама аз Истиқлол, Илҳом Баротов аз Исаравшан, Умарҷон Шарипов аз Хатлон, Шарафҷон Солиҳов аз Файзканд, Комрон Турсунов аз Моҳун Багани Ҳиндустон, Хуршед Абдуллоев аз Душанбе 83. ҳамлагарон Манучер Ҷалилов, Шеридин Бобоев аз Истиқлол, Ҷаҳонгир Эргашев, Дилшод Бозоров ва Тоҳир Малодӯстов аз дастаи Хуҷанд. дар мавриди охир сармураббии дастаи мунтахаб Усмон Тошев аз сабаби лат бардоштани Искандар Ҷалилов ба ҷои ӯ Ваҳдат Ҳаноновро ба даста даъват кард. сабаби машқҳои худро дар варзишгоҳи нефтяники ноҳияи Рӯдакӣ гузарондани дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон он аст ки бозии таҷрибавию дӯстона бо мунтахаби Ӯзбекистон дар майдони табиӣ сурат мегирад ва ин ҷо машқ кардан аз аҳамият холӣ нахоҳад буд. ҳозир ҳамин 24 нафар ҳозир дамо ҷамъ шудагӣ бо як нафар мо ба Даврон Эргашев то Ӯзбекистон ба дамо қатъӣ мешавед мувофиқатӣ, лекин ҳозир ҳамин бачаҳо ба ҳамин майдони бисёр хуб мо ҳозир тамриннома гузарон доштем. Як тарафаш ки тамриннома сар шуд, ин бисёр хуб шуд. Бо футбол сар кардем, бо ҳамин мо хурсанд. ҳамин Ӯзбекистона бозиаш ба тайёр кардем, лекин ҳамин аз боли бозои Ӯзбекистон бо ҳамин тамрино барибир асосии ҳамон бозомоба мо тайёргарӣ мебинем. ҳамон мақсадомо ки ҳамон асосии бозомоба мо нағз формаба нағз бозӣ кардем бем. дарвозабони асосии даста Рустам Ятимов ки бинобар сабаби корти сурх доштанаш дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон иштирок намекунад, шояд мушкилии асосии даста бошад. аммо Усмон Тошев ба дарвозабони дастаи Локомотив Помир Шоҳрух Қирғизбоев ва дарвозабони Кӯктош Қурбоналӣ Бобоев боварӣ дорад. Шоҳрух дар мавсими имсола аз дарвоза 21 тӯб гирифтаасту Қурбоналӣ Бобоев 16 адад. Рустам Ятимов дарвозабони асосии дастаи мунтахаби мо дар ин вохӯрӣ бозӣ намекунад. аммо ду дарвозабоне ки шумо интихоб кардед, ҳам Бобоев ҳам Қирғизбоев, онҳо дар чемпионати Тоҷикистон хеле голҳои зиёд сар доданд. Чӣ гуна дар ин бора ақидаи шумо? лекин медонед мечуто сеашам бисёр дарвозабони наст, лекин чемпионати Тоҷикистон мо бозӣ кардед ки настрой худаша тайёр мекунад дига хел, лекин анинтохин рафиқона бозо международный бозо уже дига хел хоҳиш кунед хоҳиш накунед онҳо худашон тайёр мекунанд. манам ҳамин оила мекунам ки онҳо худашон нағз тайёр карда Ӯзбекистон ба худашон аз тарафи нағз нишон метиҳанд. бори аввал дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ду нимҳимоятгар Умарҷон Шарипов аз дастаи Хатлон ва Хуршед Абдуллоев аз тими Душанбе 83 даъват шуданд. Умарҷон Шарипов дар мавсими имсолаи футбол дар ҳайати Хатлон ангуштнамо шуд. дар 13 вохӯрӣ иштирок карда ба дарвозаи ҳарифон 4 тӯб задааст ки якеаш ба дарвозаи дастаи Истиқлол аст. ду маротиба беҳтарин бозингар эълон гардидааст. ду корти зард дошта 1028 дақиқа майдондорӣ намудааст. Хуршед Абдуллоев низ ба қатори бозингарони беҳтарини дастаи Душанбе 83 шомил аст. аввалин тӯби мавсими футболи лиги олиро дар таърихи Душанбе 83 маҳз ҳамин бозингар ба дарвоза равон намуд. дар маҷмӯъ Хуршед Абдуллоев ба дарвозаи ҳарифон 3 тӯб зада 836 дақиқа дар майдон бозӣ кардааст. як корти зард ва як маротиба беҳтарин бозингар эълон шудааст. Хуршедҷон, муборак шавад шумо дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон. Спасибо большое. чӣ хел худатона дар ҳайати даста мебинед, дар ҳайати дастаи мунтахаб? ин ягон фарқ дорад аз клуб? Ну, конечно, тут отличается немного от клуба. Тут все мастера, все поиграли за границей.
И, в общем-то, и работаешь, самоотдача получше тут, потому что готовимся к серьезной игре, и как бы настрой очень хороший в команде. А что ожидаете от игры Таджикистан-Узбекистан? Надеемся показать хорошую игру, показать все, на что способны, и постараемся выиграть игру. мебинем ки дар ҳайати дастаи мунтахиби тоҷикистон ду нафар бозигарон бори аввал даъват шуданд. Ин яке аз дастаи хатлон ва дигаре аз дастаи душанбе 83. То кадом дараҷа онҳо он нақшое ки шумо доред дар амалӣ мекунанд дар майдон? медонед муҳимаш ҳамин ки хоҳишашон калонина хоҳишашо мо ҳозир надида шудем ки уно як тип як пасттар ёки болотар дига кас ҳозир ҳамашон бисёр хуб тамрин карда шудем ки ҳамон O'zbekiston кади бозӣ ба 11 стартовый ҳамон состав ба дарон мо ҳам ҳамина дида шудем як бор шумо ҳозир нигоҳ карда шудед зард окати сурхо боз карда шудед як бор инҷа ин бача да сурх мемонем баъд сурхоя да зард алишкара дида шудем ҳамин мо оптимальный состава вай кунем лекин ҳама бачаҳо молодец ҳама бачаҳо наст. капитани солҳои охири дастаи истиқлол ва мунтахиби тоҷикистон Аҳтам Назаров баъди ҳунарнамоӣ дар ҳайати клуби футболи бошундара Кингзи Бангладеш ба сафи дастаи истиқлол баргашт. дар ҳайати бошундара Кингз ки дар зинаи шашуми мусобиқоти премер-лигаи Бангладеш қарор дорад 6 вохӯрӣ гузаронида ба задани як тӯб даст ёфтааст. ҳоло дар ҳайати истиқлол бозиҳояшро идома медиҳад ва 4 вохӯрӣ гузаронидааст. боз як бозингари дигаре ки ҳоло ҳам берун аз кишварамон ҳунарнамоиро идома медиҳад Комрон Турсунов мебошад. Комрон дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле олӣ муаррифӣ мешавад. ба яке аз бозигарони дӯстдоштаи дастаи моҳунбагани Ҳиндустон табдил ёфт. дар мавсими соли 2019-2020 дар ҳайати ин даста 8 вохӯрӣ гузаронида 2 гол задааст. дар ҳайати дастаи мунтахиби Тоҷикистон дар 14 бозӣ иштирок карда муаллифи 4 тӯб мебошад. Амирбек Ҷӯрабоев ҳам дар марҳилаи дуввуми мусобиқоти қаҳрамонии футболи меҳан аз нав ба сафи истиқлол баргашт. ӯ аслан аз соли 2016 дар ҳайати чемпионҳои ҳашкарата ҳама ҷоизаҳоро ба даст овардааст. мавсими имсола бо дастаи навбаҳори намандгони Ӯзбекистон шартномаи 6 моҳа ба имзо расонид ва танҳо дар 2 вохӯрӣ бо дастаҳои Андиҷон ва Насафи Қаршӣ ба майдон омад. ҳоло бо истиқлол 3 бозӣ гузаронид ва дар ҳолати хуби тайёрӣ қарор дорад. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 20 вохӯрӣ гузаронидааст. бозингари беҳтарини мавсими футболи соли 2019 Тоҷикистон Алишер Ҷалилов бо таби болида интизори бозии байналмилалӣ бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон мебошад. имсол Алишер дар ҳайати истиқлол 12 вохӯрӣ гузаронида ба задани 11 тӯб даст ёфт ва беҳтарин нишонзани мавсими имсолии футбол Манучер Ҷалиловро пайгирӣ мекунад. Алишер ҳунарнамоиашро дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз соли гузашта шурӯъ карда бо бозии зебояш маҳбуб ва такягоҳи асосии мухлисони футбол гардид. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар 6 бозӣ ҳунарнамоӣ намуд ва аввалин тӯбро ҳам ба номаш сабт кард. Алишер Ҷалилов аз гаронтарини футболбозони Тоҷикистон аст ки арзиши гузаришаш ба дигар клубҳо 450 000 евро муқаррар шудааст. имсол Ҷаҳонгир Эргашев ҳам аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон баргашт. ӯ дар ҳайати дастаи Сайф Спортинг клаби Бангладеш маҳорат нишон дод. Сайф Спортинг клаб аз дастаи бошундара Кингзи Аҳтам Назаров як зина боло дар мақоми 5-ум мавқеъ гирифт. дар 4 вохӯриҳои чемпионат ва 3 бозии ҷоми Бангладеш Ҷаҳонгир Эргашев иштирок кардааст ва муаллифи 1 тӯб мебошад. баъди бозгашташ ба Тоҷикистон ҳоло дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳунарнамоӣ мекунад. Манучер Ҷалилов нисбат ба солҳои гузашта имсол иштиҳояш кушода аст. ба дарвозаи ҳарифон 13 тӯб задааст ки 1 тоаш аз зарбаи пеналти аст. чунин як зарбаи 11 метраро ба нишон нарасонид. ӯ дар таърихи дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо 17 голи задааш нишонзани беҳтарин ба ҳисоб меравад. Илҳом Баротов аз дастаи Исаравшан ҳам соли ҷорӣ хуб майдондорӣ мекунад. бо дастаи Исаравшан ки дар марҳилаи аввал ҳайаташ на он қадар қавӣ буд 9 гол задан дастовард аст. мо ба ин бозингар ҳам умед мебандем. аслан дар ҳайати дастаи мунтахаб бисёрии бозингарон ба дарвозаи ҳарифон тӯб заданд. Шеридин Бобоев ҳам ба қатори нишонзанҳои беҳтарин бо 6 тӯбаш номнавис шудааст. ӯ нишонзани беҳтарини мавсими соли 2019 Тоҷикистон мебошад. дар хатти ҳамла қарор доштани капитани дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров ғайричашмдошт нест.
имсол дилшод ба дарвозаи ҳарифон 6 тӯб задааст ва ин бозингар дар бисёр ҳолатҳо дар танҳоӣ хати мудофиаи рақибонро шикаста тавонист. 3 маротиба беҳтарин бозингар пазируфта шудааст. ҳамдастаи ӯ Тоҳир Малодӯстов аз ҳама ҷавонтарин бозингар аст. дар 4 бозии марҳилаи дуввуми чемпионат ба задани 1 тӯб имкон ёфт. соли гузашта дар ҳайати дастаи мунтахаб 1 бозӣ гузаронида буд. дар хати нимҳимоя бозӣ кардани Эҳсони Панҷшанбе ба дилҳо умедҳои нав мекорад. эҳсон аз беҳтарин бозигарони мавсими соли 2020 аст ки аз ҳама зиёд 5 маротиба дар вохӯриҳо беҳтарин бозингар эълон гардидааст. имсол ҳунарнамоии Эҳсони Панҷшанбе фарқкунанда мебошад. дар ҳайати дастаи Истиқлол дар 11 вохӯрӣ 3 тӯб задааст. баробари ӯ Муҳаммадҷон Раҳимов ки аз 12 вохӯрӣ дар 10 тоаш аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омадааст 3 гол зад. танҳо Шарафҷон Солеҳов имсол ширкаташ дар ҳайати дастаҳои лиги олӣ камтар аст. ӯ мубталои сиёсати футболӣ гаштааст. дар марҳилаи аввал ягон маротиба дар майдон пайдо нашуд ва ба дастаи клуби марказии варзиши артиш мансуб буд. аммо дар марҳилаи дуюм ба клуби футболи Файзканд гузашт ва дар 3 вохӯрӣ аввалин тӯбашро дар мавсими соли 2020 ба нишон расонид. шояд сабку услуби ӯ табъи дили Усмон Тошев бошад, ки дар ҳайати дастаи мунтахаб пайдо шуд. дар хати ҳимоя Табрези Давлатмир дар чемпионати имсолии мамлакат намоён аст. ӯ дар ҳамаи бозиҳои имсолии Истиқлол ба майдон омадааст. 1 тӯб ҳам задаасту 1002 дақиқа дар майдон бо ҳимоятгарон ба Истиқлол кӯмак намудааст. 3 корти зард дорад. ҳамдастааш Зоир Ҷӯрабоев нишондиҳандаҳояш бо Табриз қариб баробар аст. Манучер Сафаров баъди ҳунарнамоӣ дар ҳайати дастаи Хуҷанд ба Локомотив Помир гузашту бо Хуршед Бекназаров ва Алишер Баротов кӯшиш зиёд мекунад ки ба дастаи мунтахаб кӯмак расонад. Манучер дар ҳайати Хуҷанд 6 вохӯрӣ, Хуршед 11 бозӣ ва Алишер 8 вохӯрӣ гузаронидаанд. Бекназаров ва Алишер дар асноди голзаниашон яктӯбиро сабт карданд. Ваҳдат Ҳанонов дар мавриди охир ба ҷои Искандар Ҷалилов ба ҳайати мунтахаб пайваст. ваҳдат дар 9 бозии Истиқлол иштирок карда 1 маротиба бозингари беҳтарин эълон шудааст. тавре мебинем Усмон Тошев хати муҳофизатро ба Истиқлолу Хуҷанд бовар кардааст. истиқлолиҳо дар 13 бозӣ 6 тӯб аз дарвозаашон гирифтанду Хуҷанд 15 адад. дӯстони гироми дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон 8 бозӣ баргузор карданд ки дар 4 бозӣ дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ва дар 1 бозӣ дастаи мунтахаби Тоҷикистон ғалаба кардааст. 3 вохӯрии дигар бо ҳисоби мусовӣ анҷом ёфтанд. аз ин хотир вохӯрие ки дар шаҳри Тошканд баргузор мегардад яке аз вохӯриҳои тақдирсоз аст, чунки аз соли 2011 инҷониб футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо ҳам ягон дидор анҷом надодаанд. аввалин бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баъди истиқлолияти кишварҳо ба миён омадааст. 17 июни соли 1992 дар доираи бозиҳои ҷоми Осиёи марказӣ ин дастаҳо ба ҳам дар шаҳри Тошканд дидор анҷом доданд ва он бо натиҷаи 2-2 ба поён расид. 2 тӯбро Муҳсин Муҳаммадиев ба ҳадаф расонид. баъди 2 сол 17 апрели соли 1994 бори дигар футболбозони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар як мусобиқаи байналмилалӣ боз дар шаҳри Тошканд ба ҳам рақобат карданд. бори дигар натиҷаи баробарии 1-1 ба қайд гирифта шуд. тӯбро аз дастаи Тоҷикистон Валентин Шашков ба ҳадаф расонд. дар бозиҳои рафти интихобии ҷоми Осиё дар шаҳри Душанбе соли 1996 шогирдони Абдулло Муродов бар дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо натиҷаи 4-0 зафар ёфтанд. Ҳаким Фузайлов, 2 маротиба Алиёр Ашурбамадов ва Арсен Аваков тӯбҳоро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон заданд. дар бозии ҷавобӣ футболбозони мо бо натиҷаи 5-0 шикаст хӯрда бозии ҳангомавие нишон доданд ки то ҳол баҳсҳо атрофаш ба анҷом нарасидаанд. бозиҳои интихобии ҷоми Осиё соли 2004 бори дигар дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Ӯзбекистонро бо ҳам овард. дар шаҳри Тошканд натиҷаи мусовии 0-0 ба қайд гирифта шуд, аммо бозии ҷавобӣ дар Таиланд бо пирӯзии дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бо нишондоди 4-1 ба қайд гирифта шуд. ниҳоят соли 2011 дастаҳои мунтахаби Тоҷикистону Ӯзбекистон дар 2 бозии интихобии ҷоми ҷаҳони соли 2014 дар марҳилаи сеюм бо ҳам қувоз муданд. бозӣ дар шаҳри Тухсунзода бо натиҷаи 0-1 ба фоидаи меҳмонон ҷамъбаст гардиду дар бозии ҷавобӣ натиҷаи 3-0 дар шаҳри Тошканд бар ҷой гузошта шуд.
акнун боз баъди 9 сол дастаҳои тоҷикистону o'zbekiston бо ҳам қувва меозмӯянд. ин навбат сармураббии дастаи мунтахиби мо аз o'zbekiston аст, усмон тошев. шумо бо кадом эҳсосот бо дастаи мунтахиби o'zbekiston бозӣ мекунед? шумо худтон o'zbekistonӣ ки ҳастед, шаҳрванди o'zbekiston ҳастед, аммо дар муқобили дастаи o'zbekiston бозӣ мекунед. фарқаш нест, конечно, ман ҳозир инҷа ба кор кардаштем, албатта ман дилам кати ҳаминҷа ба ман аз барои тоҷикистону футболаш кор мекунем, меҳнат мекунем, рафта ҳаракат мекунем, бозии зебо нишон дада, аммо дар кори чиза худомо ба фоида гирифта гашта омданем мо. аз натиҷаи ин бозии o'zbekiston тоҷикистон чиро интизор ҳастед? натиҷа мобайни бачаҳоба чӣ хеле муомала мешуд. Манба бисёр муҳим мешуд ки ҳамин команда 10 кас майдонба 11 кас 11 бача дарвозабон, ҳамин 11 нафар чито мобайнаш ҳаракат мекунад. Манба қизиқ не, як кас чито кор мекунад. Манба бутун ҷамоа состав чито ҳаракатош мекунад. ҳамдигараш кати чито ино пас мед. Мо ҳамба фикр кардаштем ки ана ҳамин бозо мо хуб буромданаш дакор. ҷамоавӣ да амин даставӣ бозӣ читор мешавад. Мо ана ҳамон муҳим. ҳамин тариқ дӯстони гиромӣ, барномаи гирди як даста дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. Дастаи мунтахиби тоҷикистон тавре гуфтем 3 сентябр соати 8 дар шаҳри Тошканд бо дастаи мунтахиби o'zbekiston вомехӯрад. мо ба дастаи мунтахиби тоҷикистон барори кор орзу мекунем ва орзуи онро дорем ки минбаъд ҳам бозиҳои дастаи мунтахиби тоҷикистон боз ҳам беҳтар шавад ва мо ғалабаҳои нав ба навро бубинем.